алейкум бинандагони азиз. Нашри имрӯзаи барномаи варзиш дар мактабро аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Шоҳмансур манзуратон мегардонем. Аз рӯи маълумоти пешакӣ ба дастовардаамон хонандагони ин муассисаи таълимӣ дар баробари дастовардҳо дар самти фанҳои гуногун, дар самти варзиш низ дорои дастовардҳои зиёд ҳастанд. Ва акнун мову шумо дар давоми барнома хоҳем дид ки дарси тарбияи ҷисмонӣ чӣ гуна ба роҳ монда шудааст ва онҳо дорои чӣ гуна шарту шароит ҳастанд ки ин дастовардҳоро соҳиб гаштаанд. ин муассисаи таълимӣ дар арафаи оғози соли таҳсили ҷорӣ бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. бо боварии комил метавон гуфт ки сохта ба истифода дода шудани чунин муассисаҳои таълимии замонавӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир намунаи рӯшани таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои сарвари давлат ба соҳаи маориф ва таълиму тарбияи насли наврас мебошад. бинои муассисаи таълимӣ аз 3 ошёна ва таҳхона иборат буда аз 50 адад синфхона, кабинетҳои фаннии химия, физика, биология, технологияи иттилоотӣ, технологияи меҳнат барои духтарону писарон, маҷлисгоҳ, китобхона, толору майдончаи варзишӣ ва ғайра иборат мебошад. чизи хеле зебое ки баробари ворид шудан ба дохили бинои муассиса таваҷҷӯҳи касро ҷалб мекунад, ин гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ мебошад ки дар он ҳунарҳои дастӣ аз қабили зардӯзию гулдӯзӣ, намунаи либосҳои зебои миллӣ, кӯзаву табақ ва амсоли ин ба маърази тамошо гузошта шудааст ки дар онҳо арзишҳои миллӣ хеле зебо таҷассум ёфтаанд. хонандагони ин муассисаи таълимӣ хеле хушдоле ҳастанд ки дар чунин синфхонаҳои на танҳо зебо ва кушоду барҳаво, балки бо тамоми асбобу аёниятҳои зарурӣ муҷаҳҳаз пайи таҳсил ҳастанд. هستم من اینجا غریب چون من بیچاره مسکین تنی تنها غریب آرزومندی دیاری خویشم و یارانی خویش در جهان تا چند گردد بی سر و بی پا غریب. айни замон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Шоҳмансур 1500 хонанда дар Дубаст ба таҳсил фаро гирифта шуданд. шумораи омӯзгорони муассиса бошад 60 нафарро ташкил медиҳад. инҷо толори варзишии муассиса барои гузаронидани дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ, маҳфилҳои варзишӣ ва рақобатҳои дигари варзишӣ аст. ҳамагӣ баъд аз чанд лаҳза дар ана ҳамин толори варзишӣ дарси тарбияи ҷисмонии хонандагони синфи 5 А шурӯъ мегардад.
толори варзишии муассиса низ ба мисли утоқҳои фаннӣ бар ҳаво ва бо асбобҳои зарурии варзишӣ муҷаҳҳаз буда бе ягон шаку шубҳа метавон гуфт ки барои ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни хонандагон ва ҷалби бештари онҳо ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш инчунин обутоби ҷисмонии онҳо мусоидат менамояд. дар ин толор ҳамчунин ҷойҳои нишаст барои 40 нафар мавҷуд аст ки барои баргузории маҳфилҳо ва мусобиқаҳои варзишӣ мувофиқ мебошад. ғайр аз ин системаи гармидиҳии пурқувват инҷо насб шудааст ки дорои иқтидори дар дараҷаи муқаррарӣ нигоҳ доштани ҳавои толорро дорад. барои мо дар мактаби рақами 4 ҳамаи шароитҳо толори варзиш, обҳои гарм, ҷойҳои либоскашӣ барои духтарону писарон, ҳама шароитҳо муҳайё аст. мо бисёр ҳамаи ҷавононро, ҳама толибонро, шогирдонро дарс, тарбияи насли наврасро пурзур карда мехоҳем ки ҳамеша дар варзиш машқу тамрин карда парчамбардори ватани мо бошанд. мусаллам аст ки барои иштирок дар дарси тарбияи ҷисмонӣ ва машғул шудан ба варзиш мавҷуд будани утоқи либоси васкунӣ зарур мебошад. бо дар назардошти ин дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 утоқҳои либоси васкунии алоҳида барои духтарону писарон мавҷуд аст ки дорои шароитҳои хуби либоси васкунӣ ва шустушӯй баъд аз дарсро доро мебошад. инҳо хонандагони синфи панҷуми А ҳастанд ва мутобиқи ҷадвали дарсҳо дар ҳамин вақту соат онҳо дарси тарбияи ҷисмонӣ доранд. шояд дар як дарс ҳузур доштани 2 нафар омӯзгор бароятон аҷиб намояд. сабаб дар он аст ки дар ин муассисаи таълимӣ дарси тарбияи ҷисмонӣ барои духтарону писарон дар алоҳидагӣ сурат мегирад. дар як ҳафта дубор тарбияи ҷисмонӣ дорем. мо алоҳидагӣ бачаҳо духтаро алоҳидагӣ машқ мекунем. номи муаллимамон Қурбонов Зайдулло мебошад. муаллими мо дарсро хеле шавқовар мегузаронад ва ба мо писарон ин дарс хеле писанд аст. мо духтарон бо муаллимаи Азиза Самадова бозӣ мекунем ва писарон бошанд Қурбонов Зайдулло бозӣ мекунанд ва бозиҳои гуногун иҷро мекунанд. барои он ки вақт бурасад мо ӯро фаҳмонда битонем, машқҳоро мо тамрин карда битонем, барои ин духтароро ҳамаи машқҳоро муаллима мегузаронад, машқҳои писаронро ман. мавзӯи дарси имрӯзаи хонандагон волейболбозӣ буд. аммо аз сабаби он ки синфи 5 ҳоло хурд ҳастанд ва аз ӯҳдаи волейболбозӣ ба хубӣ намебароянд, омӯзгорон ба онҳо қоидаҳои партофти тӯби волейбол ва дигар нозукиҳои ин бозии варзиширо нишон доданд. шояд шавқу ҳаваси ин наврасон ба варзиш ва ин дарс аст ки кӯшиш мекарданд ҳар як супориши устодашонро ба хубӣ иҷро намоянд. ҳамаи духтару писарҳо
با لباس‌های ورزشی در درس‌های تربیت جسمانی فعالیت می‌نمایند. همه خوانندگان با یک دل گرم با لباس‌های تازه ورزشی به درس آمده ورزش را با یک درس‌های با شوق و با ذوق درس‌ها را می‌گذرانیم. من از شاگردان می‌ندارم. و من درس تربیت جسمانی خیلی معقول است چون که ورزش رو خیلی دوست می‌دارم. تربیت جسمانی ما خیلی خوب می‌گذره و شوق آور می‌گذره چی و در تربیت جسمانی ما بازی‌های هر خیلی گوناگون بازی‌ها می‌کنیم. والیبال، بسکتبال، تنیس روی میزی بازی می‌کنیم. و ما هم چی می‌دویم مشق می‌کنیم و ما خستگیمون رو در تربیت جسمانی می‌بریم. من فکر میکنم که باید ما خیلی زیاد مشق کنیم و از شرایط‌های موجوده ثمرناک استفاده بریم. من خوشحال از اون هستم که در مکتب ما همه شرایط‌های ورزشی است. ана ин гӯша гувоҳи он аст ки воқеан ҳам хонандагони ин муассисаи таълимӣ дар самти варзиш фаъол ҳастанд ва дар мусобиқаҳои зиёд на танҳо ширкат кардаанд, балки ҳамчунин сазовори ҷойҳои намоён ва медалу ҷомҳо низ гардидаанд. شاگردان مکتب رقم 4 شاگردان من در مسابقه‌های جمهوریوی شهری ناحیوی زیاده از 20 مدال طلا 10 نقره 130 مدال برنجی سازوار شدند. بله من ورزش رو دوست می‌دارم. مثلا گوشتینگیری من جای اول چند بار گرفتم و همراهم همصنفم است که نمر سلیخا یونس اورم چمپیون است و جای اول گرفته است. من یک سال می شود که ورزش گوشتینگ را مشغولم و در خیلی مسابقه ها اشتراک کردم و جای یکم، دوم، سوم گرفتم. من همگی 5 تا مدال یکم دارم، 2 تا مدال دوم دارم، 1 تا مدال سوم. من همه گوشتینگیرای تاجیکستان را میشناسم و میخواهم که مثل همونها شوم و در گوشتینگی‌های جهانی اشتراک کنم و تاجیکستان خودمون را به همه معرفی کنم. маврид ба зикр аст ки яке аз омӯзгорони тарбияи ҷисмонии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 худ варзишгар аст ва унвони қаҳрамониро низ ба даст овардааст. از خردسالی زیاده از 50 سال زیاد و با گوشتین مشغولم. ورزش گوشتین سامبو. من 10 کرات چمپیون جمهوری ام اوید با گوشتین سامبو. 2 کرات چمپیون جهان اوید با گوشتین سامبو بین سابقه دارانم و 2025 سال در شهر تاشکند چمپیون آسیا و مدال طلا را به وطن آوردم. шояд таваҷҷӯҳи худи муаллим ба варзиш ва ё қаҳрамонии ӯ сабаб гашта ки имрӯз дар ин муассиса маҳфили алоҳидаи гӯштини ҷудо амал менамояд ва дар доираи он хонандагон аз устодашон нозукиҳо ва махсусиятҳои ин навъи варзишро меомӯзанд. بعد درس‌ها گوشتین جودو 25 نفر مشق میکنند. تحت راهبری من مشق و تمرین میکنند. ما را دیگر بسیار موفقیت‌های خوبی ورزشی را سازوار شده ایم. این سال ماه ینوار 18 مسابقه ناحیه شاه منصور گذشته بود. از مکتب ما صاحب 10 مدال شدند از گوشتین جودو. 6 تا مدال طلا، 2 تا نقره، 2 تا برنجی. این موفقیت‌های خوب است. 2025 زیاده از 5 نفر چمپیون شهری و
ҷоизадори чемпиони ҷумҳурӣ, созовори медалҳои нуқраву биринҷию тиллоӣ шудем. майдони варзишии муассиса низ дорои имкониятҳои хуби варзишӣ буда барои дарси тарбияи ҷисмонӣ ва обутоби ҷисмонии хонандагон қулай ва мувофиқ аст. майдони футболи беҳтарин дорем, футболистои нағз дорем. ҳама ино мо баъди дарс машқ ва тамрин метиҳем. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе воқеан ҳам дар самти варзиш метавон гуфт яке аз муассисаҳои беҳтарин дар миқёси кишвар аст. чун мо дидем дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ дар ин муассисаи таълимӣ хеле хуб ба роҳ монда шудаасту таваҷҷӯҳи хонандагон ба дарси тарбияи ҷисмонӣ ва умуман ба варзиш ниҳоят зиёд аст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар ояндаи наздиктарин ҳаддиақал исми як хонандаи ин муассисаи таълимиро ба ҳайси чемпиони ин ё он мусобиқаи оламшумул хоҳем шунид. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи варзиш дар мактаб хотима меёбад. ҳафтаи баъдӣ моро дар мактабатон интизор бошед. ҳатман вомехӯрем. падруд.